ҷаҳонгир муҳоҷир аз тоҷикистонро хабари тағйирот дар қонун оид ба мақоми ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ ҳоло чандон хушҳол накардааст. Ин тағйирот дар қонунро ахиран Валентина Казакова, раҳбари сарраёсати умури муҳоҷирати вазорати корҳои дохилӣ дар муҳокимаи шӯрои ҷамъиятӣ пешниҳод кард. ба назари ҷаҳонгир, дар ин тарҳи пешниҳодшуда норӯшаниҳо зиёд аст, аммо тағйирот дар масъалаи ҳадафи сафар ба гуфтаи ин муҳоҷир барои ӯ ва дигар ҳамватанонаш то ҷое сабукӣ медиҳад. хароҷот кам мешавад. ҳар вақт вобаста ба имконият метавонанд берун нарафта ҳадафи сафарро тағйир диҳанд. масалан ҳамин сол бо далели пандемия донишҷӯён натавонистанд ба ватани худ баргарданд, таътил доштанд, бепул монданд, аммо наметавонистанд кор кунанд, чун ҳадафи сафарашон замони ворид шудан ба Русия таҳсил дард шуда буд. мутахассисон ҳамчанд нуқтаи тарҳи ислоҳи қонун дар бораи мақоми ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷиро зери суол мебаранд. Ба бовари Усмон Баротов, раҳбари ҷамъияти узбекҳо бо номи ватандошт, сабаби норӯшаниҳо эҳтимол набудани маълумоти пурра дар бораи тарҳи қонун аст. Говорил президент Путин до пандемии в своем послании. Президент Путин то давраи пандемия дар як паёми худ гуфта буд ки РВП бекор ва ба шаҳрванди хориҷӣ якбора иҷозаи иқомат дода мешавад. вале ҳоло ки мо бо тар ошно шудем, дар он гуфта шудааст ки ин тар ба қонунгузорӣ соли 2021 ворид шуда, аз соли 2022 мавриди иҷро қарор мегирад. яъне чизе ки Путин ним сол пеш гуфта буд, вазорати корҳои дохилӣ амалишавии онро чанд сол тӯл медиҳад. вазорати корҳои дохилии Русия тасмим дорад ба тарҳи нави қонуни мақоми ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ дактилоскопияро ворид кунад. дар назар аст ки муҳоҷирон изи ангушт супоранд ва аз ташхиси тиббӣ гузаранд. ин маълумотҳо дар корти электронӣ ё ID-карти онҳо ворид карда мешавад. ҳамчунин тибқи ин тағйирот тасмим аст будубоши муҳоҷирон ба се гурӯҳ ҷудо карда шавад. гурӯҳи якум будубоши кӯтоҳмуддат аст ки на камтар аз 90 рӯзро дар бар мегирад. қарор аст дар оянда муҳоҷирон ҳамчунин бидуни ширкати кишвари қабулкунанда худро дар қайди муҳоҷират гузоранд. дар масъалаи ҷалби мутахассисони соҳибтаҷриба ҳам дар лоиҳаи нави қонун тағйиротҳо пешбинӣ шудааст. дар ҳамин ҳол Михаил Мишустин, нахуст-вазири Русия, дар як ҷаласаи ҳукумат ҳам эълон кард, ки Русия тартиби сафари хориҷиёнеро ки хешовандони наздикашон шаҳрвандии Русияро доранд, осон мекунад. ин хешовандон метавонанд раводид ба муддати яксола бигиранд. чунин виза ё раводид ҳам дар асоси як аризаи оддии шаҳрванди Русия пешниҳод хоҳад шуд. мақомоти Русия мегӯяд осон ва шаффоф будани тартиби воридшавии шаҳрвандони хориҷӣ ба ҳудуди ин кишвар ба манфиати Москав аст. дар як соли гузашта аз патент 60 миллиард рубл даромад ворид шудааст. ва албатта ин ягона сабаби осон кардани қонунгузорӣ дар самти муҳоҷират дар солҳои ахир нест.